салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайка занитон, ҳамин подписация кунтон. ҳар рӯза хабарҳои бародаро бохабар мешитон. Ки кинда реклама мекардагиш бошад, албатта телефон кунад. боғи фурӯшимӣ, хони фурӯшимӣ, замини фурӯшимӣ. номери ман 0028. ҳаминаш партоитон албатта видеотона бародаро. рекламаҳои мо арзон бародаро. мана марҳамат тамошо кунтон ин видео то охираш. боғи фурӯшӣ инҷанда 1.5 гектар бо акнал болунда бояд 3 гектар дига боғай. мана бародаро тамошо кунтон. сортҳои зардолу бародаро, нишони тоҷибоӣ, бобоӣ, сортҳои нағз бародаро. мана марҳамат шиғял карги, мана марҳамат тамошо кунтон. масали обаш, масали ҷои херман, ҳама ҷо гапукор, хони ҷои шишташа, мана ҷоинда мана карта партошай бародаро. херман ягон хел ва яшни. мана ин сурат набинтон шиғял карги ҳамаш. ҳосил бениҳоят зӯр. харидори аниқ боштон бародаро телефон кунтон. албатта номери соҳибашон монам екранба комментарий бимонам бо номери соҳибаш ба телефон мукунтон. нархашам албатта екранба нависта монам. ин боғи фурӯшӣ бародаро, фақат боғ зардолуша, ҳосилаша мефурӯхтагӣ. чақаи хоҳитон ай бародаро, 2 гектарми, 3 гектарми, 1 гектарми, ай ҳамаш бародаро. ин боғ чилгазинда дарахтош ҳамин 5 сола 20 сола дарахто ҳамаш шиғял караги. марҳамат ин бентоқам рафташ шиғял караги. барои дастгириҳои якҷаҳон ташаккур. худо нигаҳбон. як бор дига мегӯям лайк, подписация фаромӯш накунтон. худо нигаҳбонтон боша бародаро. падилиса группаҳо партоитон группаҳо марҳамат бохаро албатта биён телефон кунанд. ман боға любой хел боғбон ёфта метиҳам. ки ба боғ дака бошад албатта телефон кунтон. номери ман ба ахираш 0028.